яхобмонӣ аз ҷумлаи тадбирҳои муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ба ҳисоб рафта бояд бо назардошти таҷриба ба иҷро расонида шавад. Яхобмонӣ захиракунии намӣ, нест кардани ҳашароту зараррасонҳо ва ҳар гуна касалиҳо ба баландбардоштани ҳосилхезии замин манфиати ҳамаҷониба мерасонад. Бино ба гуфти олимони соҳаи кишоварзӣ, тадбири мазкур барои ба даст овардани маҳсулоти босифат, бахусус меваҷоти лазизу шаҳдбор, ҳамзамон сабзавот замина мегузорад. яке аз муҳимтарин чорабиниҳои агротехникӣ дар зимистон барои кишоварзон ин яхобмонӣ ва шӯршӯӣ мебошад. Яхобмонӣ барои он лозим аст ки дар тирамоҳ зимистон дар натиҷаи обмонӣ оби мондашуда захира мешавад. Дар баҳор ва тобистон тухмиҳои кишшуда намии захирашударо барои инкишофи худаш истифода мебарад. ҳамаи кишоварзони вилоят метавонанд вана дар зимистон яхобмонӣ ва шӯршӯиро гузаронанд, зеро дар баҳор ва тобистон дар натиҷаи ҳамин гузарондани ҳамин чорабиниҳо рушду нумӯи растаниҳо беҳтар гардад ва ҳосилнокӣ зиёд гардад. таҷрибаи зиёди гузаронидаи олимон дар манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ собит месозад. Дар натиҷаи яхобмонӣ ва обмонии захиравӣ ҳосилнокӣ боғҳои 3 то 70%, олу 50-60, олуболу 60-80 ва зардолу то 90-100% зиёд, ҳамчунин муқовимату устувории дарахтон ба сардии ҳавои зимистон баланд мегардад. Яхобмонӣ ҳангоми сард омадани зимистон ба маҳвшавии тухму зочаҳои як қатор зараррасонҳо, замбурӯғу бактерияҳо, манбаи сироятии боғу тогзорон мусоидат менамояд. асосан яхобмонӣ дар заминҳои санглох бисёр аҳамияти калон дорад, барое ки мана ҳавоҳои гарм сар мешавад дар моҳҳои баъди март апрел. Дар унҷо заминҳои санглох ки обгузаронии зиёд доранд, таркиби механикашон сабук аст, барои ҳамин обёрии захиравӣ ва яхобмонӣ ҳатман зарур аст. яхобро пас аз рехтани барги дарахтон моҳҳои декабр-феврал бо меъёри 1000-1300 метри мукааб об 2 маротиба додан зарур аст. Меъёри яхобмонӣ аз намнокии хоки майдон, такпайванди дарахтон, баланди сатҳи оби зеризаминӣ ва сохтори хок вобаста аст. яхобмонӣ низ монанди обмонии баҳорӣ бояд мӯътадил бошад. Ба таъкиди олимони соҳа, обмонии захиравӣ ва яхобмонӣ на танҳо барои парвариши боғу ток, балки барои ҳамаи зироатҳои кишоварзӣ ки дар фасли баҳор кишт мешавад зарур ва муҳим аст.